салому алейкум раҳматуллоҳ бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навбаи имрӯза бародарон нархҳои трактор, мошин, комбайн, мотоблок, ҳамаи ҳами чизҳоро баҳри шумо омода кардагем. Плука, чизил, присеб, ҳамаи ҳами чизҳо ҳастанд бародаро, баҳри шумо омода кардагем. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. Барои дастгирии канали мо ядона лайка биҷақед, дар канали мо меҳмон бошед, подписата кунед. бародарои азиз, аз ҳамаи шумо хоҳиш, илтимос, ҳамиқа одамо тамошо менед, аз ин пас дар видеои мо сари маҳал дар Яндекс Дизайн мевроя. Бидрои ҳама каса дар уҷа дастгирӣ кунед, комментария бинависед, лайкира биҷақи, пешравии моро дар уҷа сахттар кунед. иншоалло мо пешкаши мо беҳтарин наворҳо мекунем. ва шумо чизе фурӯшида боша бошед, рақамҳои ватсапи ман дар рӯи экране бигиред, равон кунед. иншоалло мо пешкаши харидоро мекунем. худо нигаҳбонтон бошад. Курси имрӯза дар рӯи экран бародаро, силкаи канали Яндекс Дизайн дар комментария закрепит кардаге. ҳама каса бидрои подписата кунед ва комментария фаромӯш накунед. худо нигаҳбонтон бошад бародарои азиз. бародарои азиз, як техникаи фурӯшӣ барои ришқадравӣ ва ҳамтари чизҳои ҳарди МД намуда 45000 сомониш мега бо гуфтаги савдо карда мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Ховалинг. бештар маълумот марҳамат рақамаш дар рӯи экрани шумо худтон занг занед, аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат, занг занед. трактор МТЗ 95-д бародаро қарор дорад дар ноҳияи Панҷакент. соатҳои гаштагиш бародаро 2999 соат гаштагия кор кардагия. нархша 230000 сомонӣ мега бо гуфтагия савдо карда мешавад. толка мега дар ватсап имо нависед. рақамош дар рӯи экрани шумо. трактор дар ҳолати беҳтарина мега. касоне ки харидор бошед, марҳамат, номрои ватсапш дар рӯи экран алоқа кунед. марҳамат бародаро, трактори фурӯшӣ дар шаҳри Панҷакент. нархша 65000 сомонӣ мега. трактор тоза ҳай, ягон камбудӣ надорад. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархша 65000 сомонӣ гуфта истааст бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё нашод трактор фаҳмидан мехоҳед бародарои азиз, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби худи трактор дастрас кунед. марҳамат, занг занед. ина бародаро скутер қарор дорад дар ноҳияи Қумсангирӣ, ягон айб надорад. нархш 5000 сомония дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. бештар маълумот мегӯяд занг занед, ба телефон қатъӣ мефаҳмонад. нархша 5000 сомонӣ гуфтагия бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ягон одам бошад харидори аниқ, марҳамат, мега занг занад. касоне ки конкретен харидор бошед, скутер нави созай. марҳамат бародарои азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. трактор Юмезе дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. гуфтагия ягон камбудӣ надорад. ина бештар маълумот ҳамааш дар ҳамин рӯи экран нависагия ки қатъиш чӣ дорад надорад. қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. бе плукай бародаро, хича тоқа ба фикр мефурӯшад. нархша 35000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касоне ки конкретен харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. бародаро, мотоблоки дизелни фурӯшӣ 190 13 қувваи аспа дорад. навай айрасия овардагия, камтар кор фармидагия тамом мега. навай срочна сум дар кора мефурӯшмаш мега. нархша 10800 сомонӣ мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ай 10800 сомонӣ. мотоблок дар ҳолати беҳтаринай. касоне ки мотоблок хар бошед, қувваш аҷоибай. марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. бародаро, трактори фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. нархша инами чанд чизе ки дар ҳамин суратҳо нишон метиҳад бародаро, ҳамиё ҳамаш фурӯшиам. қатъи ҳамин трактор мефурӯшад, ҳамаш қатъи. нархш 65000 сомонӣ. ҳамаи ҳамин чизо, плук, чизил, чанд чиз қатъиш фурӯшиянд. ҳамаш обши 65000 сомонӣ шу мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. ина бародаро, срочна трактори фурӯшӣ. солаш 2006 сола, ягон камбудӣ надорад. мега аҳлиш намешавад. илтимос срочна сум дар корай мефурӯшмаш. беҳа трактори нави созай. и ба фикри ман ютоай трактор. нархш 130000 сомонӣ гуфтаест мега бо савдо мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Ёбон. касони трактор хар бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. марҳамат. бародаро, мотоблоки расистки фурӯшӣ 6000 сомониш мега. срочна пул дар корай мега. пул дар кор шидай мефурӯшмаш.
6000 сомониш мегӯяд, бо савдо карда мешавад. Ина бародаро мотоблока худтон бинед, ҳамаи чиз қатишай. Ай 6000 сомонӣ бо камтаракга савдоран мешидаст. Ириш қадравакаю гандум дравага итариам дорад бародаро қатиш. касоне ки харидор бошед нашуд мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. марҳамат. трактори фурӯшӣ бародаро дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ қарор дорад. нархша 15000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. дар ҳамин номрӯ мега ватсап ҳаст. ак намедонам бародарои азиз чӣ айб дорад надорад, не ки трактор айм видиш маълумаш соза ёх мега соза кор мекуна. ина бародаро трактора худтон бинед. нархаш беҳад арзонай 15000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. ина бародаро фураи фурӯшӣ дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. моторш 100 бародаро, коробка 100, балонош 50 ҳаст. срочно сум дар кора мега мефурӯшмаш. маълумоти бештар ба телефон. нархаш 200000 сомониш мега бародаро. нархша 200000 сомонӣ мега, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ай 200000 сомонӣ. касоне ки харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор МТЗ 80 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бародаро қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. нархаш 45000 сомониш мега, бо гуфтагие савдо карда мешавад. ай 45000 сомонӣ. ина бародаро трактора худтон бинед, састаниша худтон бинед. хай бо касоне харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худи трактор дастрас кунед. марҳамат занг занед. ина бародаро гуфтагие ки салому алайкум бародар, ҳамин нивара я реклама ку конечно бародар рекламаш мекунем. срочно ниваи фурӯшӣ, нархаш 25000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. соли баромадаш бародаро 2004 сола, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. балонош 90% бародаро, нива худаш 100%. касоне ки харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. грузовой танген хафвои соли баромадаш 2010 сола бародаро, состояниш соза мегад, сӯзишвориш газ бензинай. нархша 26000 сомонӣ гуфтагия, бо гуфтагист аст ки савдо карда мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. касоне ки харидор бошед, он нашодами танген, грузовой танген фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат. Toyota Corolla соли баромадаш 2007 сола бародаро, сӯзишвориш бензинай, кузовиш каравана, объем мотори 1.8, коробка передачи автомат. мошин беҳад зурай мега. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, 1 сола тонировка, 1 сола ҳуҷҷат, алиш намешавад мега. нархша 85000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед, марҳамат бародарои азиз рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ВАЗ-2110 соли баромадаш 2006 сола, сӯзишвори бензинай, кузов седан, объем мотори 1.7, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳама чизаш 100%, ягон камбудӣ надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша бародаро беҳад арзон мега, 26000 сомонӣ мега, бо гуфтагие савдо карда мешавад. то 12 моҳагӣ 2022 ай бародаро тонировка ва тари ҳуҷҷатош. касоне харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо. грузовой газель бародаро, соли баромадаш 2015 солай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. тоза ҳай, мотор ҳамаш 100% мега. ина бештар маълумот ҳамаш дар рӯи экран нависаги қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нархша бародаро 6000 сомонӣ гуфтааст, бо гуфтагие савдо карда мешавад. беҳад мега тозаи хубай. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат.